дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. байни доираҳои тиҷоратии Тоҷикистон ва Қазоқистон ба миқдори беш аз 82 миллион доллар шартномаҳо ба имзо расиданд. мулоқоти навбатии гурӯҳҳои кории Тоҷикистону Қирғизистон. сипос барои арҷгузорӣ. дар Саразм ободкорӣ вусъат меёбад. тарбияи ватандӯстӣ аз оила ва мактаб оғоз меёбад. дар шаҳри Душанбе аз рӯи натиҷаҳои форуми тиҷоратии соҳибкорони Тоҷикистон ва Қазоқистон ба миқдори беш аз 82 миллион доллари амрикоӣ шартномаҳо ба имзо расонида шуд, хабар медиҳад Амид Ховар. бо истинод ба Палатаи савдо ва саноати ҷумҳурӣ дар ҷараёни мубодилаи ҳамкорӣ ва гуфтушунидҳои дуҷониба байни доираҳои соҳибкорӣ оид ба ҳамкории Минбаъда дар сантҳои зимни ҳамоиш муаррифӣ шуда тавофуқ ҳосил гардид. дар шаҳри Исфара мулоқоти навбатии гурӯҳҳои кории Тоҷикистону Қирғизистон баргузор гардид. мулоқот таҳти раёсати раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода, намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии Қирғизистон дар вилояти Бодканд Абдикарим Алимбаев ва бо иштироки роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоятҳо, раисони шаҳру ноҳияҳои назди сарҳадӣ ва дигар шахсони масъул ҷараён гирифт. зимни мулоқот ҷонибҳо аз кори гурӯҳи кории муштарак ва сатҳи кунунии муносибатҳои дӯстона изҳори қаноатмандӣ карданд. таъкид гардид ки дар натиҷаи фаъолияти назарраси масъулони вилоятҳо ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ду тараф амният дар минтақаҳои назди сарҳадӣ таъмин буда, ҷонибҳо бо риояи анъанаҳои неки ҳамсоядорӣ барои таъмини субот фаъолият мекунанд. изҳори боварӣ карда шуд ки тарафҳо минбаъд низ тамоми масъалаҳои мавҷударо бо роҳи дипломатӣ ҳал намуда, ба ин васила ба рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии минтақаҳои ҳаммарз замина мегузоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷиҳати арҷгузорӣ ба хидмати собиқадорон ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳоти Саразм дар деҳаи Чимқалъа собиқадори меҳнат Мушарраф Мустафоеваро аёдат намуд. саҳми ин бонуи меҳнатӣ дар рушди соҳаи кишоварзӣ дар ҷамоати деҳоти Саразм зиёд аст ва ӯ солиёни зиёд дар фирмаи Собиқ Хоҷагӣ говдӯш ҳам будааст ӯ аз тамокӯю сабзавот низ ҳосили баланд гирифтааст ва ҳоло дар иҳотаи фарзандону набирагон давлати пирӣ меронад. чашмдор набудам ба аёдати ман ки умре деҳқонӣ кардам меоянд. ба пешвои муаззами миллат барои арҷгузорӣ ба собиқадорон барои сиёсати инсонпарварона сипос мегӯям, изҳор дошт Мушарраф Мустафоева. ба ӯ тӯҳфаи молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии кишвар сокинони ҷамоати деҳоти Саразм ба корҳои ободонию бунёдкорӣ бунёди муассисаҳои таълимӣ даст мезананд. аз ҷумла давоми солҳои охир дар ҳудуди ҷамоати деҳот бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва саҳмгузории сокинон 3 мактаби нав бунёд шуда, ҳоло бунёди боз 3 муассисаи таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ идома дорад. ҳангоми сафари кори раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 105-уми деҳаи Ҳавзаки боло шинос шуд. ҳоло корҳои ороишӣ дар 7 синфхонаи барҳаво идома дорад ва бо анҷоми корҳо норасои ҷой дар муассиса барҳам мехӯрад. дар суҳбат бо омӯзгорон гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр таъмини ин синфхонаҳоро бо мизу курсӣ ба ӯҳда мегирад. дар даромадгоҳи ҷамоати деҳот бошад соҳибкор Қурбонбой Солиҳов нуқтаи сӯзишворӣ ва хидматрасонии техникӣ бунёд кардааст. бо дастури мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр намо ва атрофи он навсозӣ карда шудааст. ҳангоми боздид ба соҳибкор тавсия дода шуд ки ҳудуди шафати онро низ бо тарҳи нав ободу зебо намояд. ҳамчунин ҳангоми боздид ба роҳбарияти ҷамоати деҳот фаъолон дастур дода шуд ки барои ба тартиб овардани кӯчаҳои деҳаҳо сокинонро сафарбар намоянд. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласа баргузор гардид ки дар он аз раисони ҷамоатҳои деҳот васеъкор бо ҷавонони синни даъватӣ роҳандозии корҳои тарғиботӣ дар байни онҳо ва волидонашон пурсида аз кормандони шӯъбаи маориф, сарварони таълимгоҳҳо, имомхатибон дархост карда шуд ки барои дар рӯҳии дӯст доштану хидмат намудан ба ватан тарбия намудани ҷавонон саҳми бевосита гузоранд. гуфта шуд ки тарбияи ҳисси ватандӯстӣ бояд дар
oila oғoz гардида дар мактаб тақвият ёбад ва омӯзгорон дар ин самт байни ҷавонон хоза ҷавонписарон пайваста кор баранд то онҳо хидмати ҳарбиро барои худ намунаи ватандорию ҳифзи марзу буми он дониста ба он омодагӣ гиранд. Дар машварат гуфта шуд ки аз ҳоло даҳу нафар ҷавонони фаъол ба комиссарияти ҳарбӣ муроҷиат карданд ки барои хидмат ба ватан дар сафҳои нерӯи мусаллаҳ омода ҳастанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.